Баъд ҷурамона гуфтем, ки биё, ӯ тараф дарё равем, ӯ тараф чиқиртарай, ҳоне ки оббозӣ гарени мегзара. Юҳу, рафтем, гуфту давид, бир рафт. Уди гарени боша, айтаи фики мо шортика бардоштану гирехтанд. Мо бошем, айтаса ягон чишон гуфта натонистем. Ана эра мегӯянд дӯстӣ. Баъд ҷурамон гашта омад. Эне ки оббозӣ гарени баъд гузашт. Шумо чӣ ба наомаден? Мо уже оббозӣ карда будем. О, хостем бинем, ки ту чӣ хеле оббозӣ мекунӣ. Роҳат кардам. Баъд шортиша кофтан дар омад. Э, шортики ма канӣ? Ҳами ҷабат ку нестай. Шумо надидем, ягон кас нагирифта боша? Бо не, надидем. Дидам. Ана баъд гирьяра сар кард. Бача, шумо чура нигоҳ кардена? Маро очам мекша. Ман шортикам сар харда будам. Ай таърих нолада гузашта, то хонара гирья карда рафт. Ҳама ёдам бировардам, чӣ хеле бешортӣ хона рафт. Тобистон фасли шодӣ, тарбузу обозӣ, дӯстию хандаҳост. Ин лаҳзаҳоро аз даст надиҳед.